дуруд дӯстони азиз, барномаи ахбори радиои Тоҷикистон аст пешниҳоди шумо. дар пасманзари сабукиҳои андозӣ барои ширкатҳои ҳавопаймоӣ эҳтимол аст ки нархи чиптаҳои ҳавопаймо дар Тоҷикистон арзон шавад. Парлумони Тоҷикистон бо мақсади таъмини дастгирии давлати авиатсияи гражданӣ ба кодекси андоз тағйирот ворид намуд. бар асоси ин тағйирот ширкатҳои ватанӣ барои иҷрои ҳавопаймоҳо, чархболҳо ва муҳаррикҳо, хизматрасонӣ ва таъмири ҳавопаймоҳо аз пардохти андоз аз даромад озод карда мешаванд. муҳлати татбиқи имтиёзҳо 5 сол то соли 2027 муқаррар шудааст. гуфта мешавад ки сабук гардидани сарбории андозӣ инчунин имкон медиҳад ки парки ҳавопаймоҳои ширкатҳои ҳавопаймоии миллӣ васеъ карда шавад. вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин ва Русия Сергей Лавров дар як суҳбати телефонӣ масъалаҳои алоҳидаи муносибатҳои Тоҷикистону Русия ва рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳо оид ба таҷлили 30-умин солгарди муносибатҳои дипломатиро баррасӣ намуданд. суҳбати телефонии вазирон рӯзи 13 декабр бо ташаббуси ҷониби Русия баргузор гардида, ҳамзамон дар рафти суҳбат мубодилаи афкор атрофи ҳамкории ду кишвар дар доираи созмони ҳамкории Шанхай, созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ ва дигар созмонҳои байналмилалӣ сурат гирифт. нархи гази моеъ дар душанбе ба 5 сомону 20 дирҳам поин рафт. дар баъзе нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории пойтахт онро бо нархи 4 сомону 80 дирҳам харидан мумкин аст. арзиши аслии дигар навъҳои сӯзишворӣ аз ҷумла бензин низ ба таври намоён коҳиш ёфтааст. таъминкунандагон коҳиши қимати сӯзишвориро бо арзон шудани он дар кишварҳои содиркунанда шарҳ медиҳанд. бино ба иттилои идораи омури ҷумҳурии Тоҷикистон, дар моҳҳои январ-октябри соли ҷорӣ ба Тоҷикистон ҳудуди 329 000 тонна гази моеъ ба маблағи беш аз 155,2 миллион доллар ворид шудааст. ҳафтаи дуввум аст ки дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи Субҳи Доноӣ китобаш ҷараён дорад. озмуни мазкур 5 декабр оғоз гардида, аз рӯи 5 номина адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон ва эҷоди назму наср сурат мегирад. аъзоёни ҳакамон мегӯянд ки сатҳи дониши наврасону ҷавонон сол то сол баланд гардида истодааст. ёдовар мешавем ки озмуни мазкур то 16 декабр идома мекунад. боришоди аз ҳад зиёди барф дар Амрико боиси баста гардидани роҳҳои мошингард ва як қатор ташкилоту муассисаҳо гардидааст. дар давоми 2 рӯз дар аёлатҳои Калифорния ва Невада зиёда аз 110 сантиметр барф борид. дар пайи тӯфони шадид дарахтон решакан гардида, хатҳои интиқоли барқ вайрон гардиданд. ба иттилои хабаргузории Associated Press ҳоло даҳо ҳазор сокини маҳаллӣ аз қувваи барқ маҳрум монданд. дар ҳамин ҳол ҳавошиносон ҳушдор доданд ки боридани барфи зиёд метавонад боиси фаромадани тарма шавад.